салом алейкум. Хуб, савол пайдо шуд ки box size ин чия, яъне чӣ хел кор мекунад. Ман инҷа як HTML страница холӣ сохтам ва дар дохилаш сета блок ва дар дохили ҳар якташ камтараки текст. Хуб, мегзарем ба дарс ки ино чӣ хел яъне чӣ мешаванд кор мекунам border size. хуб, ҳамаи блокҳомона мо як блоки div яъне масалан интихоб мекунем. Блоки div яъне ки ҳамаша мегирад. Мегим div. баъдан мо размераш метем. Масалан размера мо метем 170 пиксел. дарозишам метем 170 пиксел. баъдан бошад float left метем. float left яъне ки ҳамаи блокҳоро барбобар биёра. баъдан backgroundш метем. мана ин хел backgroundш метем ин ранг. боз мо дорем яъне merging, яъне блок худаша аз ҳар тарафош мепартоя, яъне дур мекуна хича дигариш. мана вақте ки мо мишкара дар болош мебарем мемонем. мана ин поёнак нигаҳ кунем ки ин сиёҳе ки мана инҷа мебароя, яъне 170 пиксел дарозимон, 170 пиксел паҳмимон ишон доистай. ҳамаи блокҳои мо зиями хелай. вақте ки мо пейдинга мегӯем ки аз гирдуванат, яъне ҳама гирдуванат 5 пиксел парто, бинен аз ҳама гирдуванаш 5 пиксели партофт, не ки блоки мо 180 пиксели дароз шид, яъне ки калон шида. барои ҳамин чиз нашиданаш мо махсус коди дорем ки box менависонем, box size менависонем ва border box. яъне дар ин ҳолат мо мебинем блокҳомона 170 пиксели дар ҷошон меистанд. ина бисёртар барои адаптивӣ кардани саҳифа истифода мебаранд. баъзе ҳолатҳое мешавад ки бояд мо блокҳоро точни размер диҳем, яъне ки размери додагии мо, яъне 170 пиксели мо гум нашавад. барои ҳамин border box метем, яъне ки коди box size да. хуб, бо ҳолате мешавад ки мо мехоҳем ки як блоки мо, як чанд блоки мо мақсад ки амин border box нагира. дар ин ҳолат бошад мо фақат ягон блокша интихоб мекунем ки номаш класси мақсад box деи додагимона. амин бокса файрод мекунем, коди box size фақат onsetш мекунем, яъне удалитш мекунем, нестш мекунем. яъне вақте хелеш кардем обратни ин блоки мо чӣ хеле ки буд, яъне ки дароз мешавад. 180 пиксел худаш автоматӣ яъне блока дароз мекунад. хуб, бо ҳолатҳои дигараш ҳам ҳастай ки ина дар сайтҳо бисёр мехоҳем, яъне ки звёздочка мемонанд, звёздочка мемонанд ва менависонанд border size, box size ва border box. яъне ин хел ки мондан ҳама элементҳои амин сайти моро дар назар дора, яъне ки ҳама элементҳоро мо мегӯем ки биги амин чиза яъне битеш. худаш браузер по умолчанию яъне ина ансет кардагӣ аст. мана ин хел кардагӣ аст. дар ин ҳолатам мешавад ки амин border box кор мекунад.